Базми маҳфилорои худро давом медиҳем. Як кулоби ая ёвонӣ $2000 қарз мегира, айбан як сол мезгара, пули намеёра. Ёвонӣ кофту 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 мера, ай дангира меовша. Мера ки дай дари хонаш мошини маҳшар, меги па пули мир надод, туй пуй дора, чӣ дора? Медуре ки не, зинаш зори битан намоли сифат пӯшидагӣ гирӣ дора. Меги Шокир куҷо да? Э, меги а куҷо не, Шокир дини гур кидем, нобуд шид. О меги ай ман қадар пул қарз дора, чӣ хел кунем? Гуфтай намедонам, мор ягон чӣ гуфтагӣ нестай, ҳамун ӯ дунё меоӣ ва пул мулту мегирӣ. Хиту ҷувов. Омада сини зинаш гуфтай кулови мурдай. Давай ягон чӣ кун, ман рафтум. Ӯ дунё мера пеш кулови. Омада ҷуро яққа дай дири беҳишт. Дута чиштегар. Гуфтай динай кулоям мурда овардан, ҳамуро мумкин ая бор бинем. Ӯ пурсандо гуфтан ай куҷо, ай куҷо, ай куҷо, гуфтай ай кулов. Гуфта ай соли 91 ягон кулови беҳишт омадагӣ нест, яққа дай. Салом алейк. Ман ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ Кулоб, Суроб Қадамалиев. Як пур аз сои одам ба тамоми тамошобинони интернет мерасонам, ки ёвоние ки дар бораи кулобиё гап задай, ба даргоҳи муҳаббат шӯхӣ бар намеояд, бо ягон кулобӣ нақапа бигӯяд. Ҳамин бачаи ёвонӣ як таре барои ҳамин бачаҳои кулоб хондай, не ки шери нари кулобам бисёрай. Мо мехоҳем барои ҳамин бачаи ёвонӣ якта ҳамин репи кулобӣ, ҷигари кулоб барои ҳамин бихонем. Бачаи ёвонӣ хайти я шӯхӣ кардӣ, ҳамин бачаҳои кулоб ҳам я шӯхӣ мекунанд барои ту. Гӯш кун мара бародар. Ай саховат то чилшаша ҳарчи чиқтай да кунад, гили чамбар бед да арар химчаи тар кери нархар хоёи мочахар да кунад. Кулобиё сохта будан аз баҳри худ зоопарки нав, кери мурчу миллахи кафтару каргаз да кунад, шохи беду туту сафеддор арар да кунад, чил чанор аз ховалинг чун боғи сампар да кунад, кери суроб, кери бардин, кери мухак боди сарсар да кунад. Аз бародарҳои узбек гар ту бихоҳӣ умед, кери ҷулдош, кери тошу, кери менгбобо дар кунад. Гар бихоҳӣ лаззати мошинсаворӣ ту умед, кери ғазо, кери шукур, кери калтоир дар кунад. Э бачаи ёвонӣ, айни дода нози бисёр мекунӣ, кунта иса уса зада кайфа вайрон мекунӣ. Мезанам дар гумбаза чашмоот мирғак мерава, хоҳиҳом дар пишти кунат пиштағелак мерава. И шер ай бачаҳои кулобай, шоир нестам. Ман шоир нестам, вале устоди шерам. Ду лингат ба ҳаво кунат ба керам. Саломат бош брат, ира ту гӯш кун, фақат и барои тай. Бародарои азиз, ҳаматонро бо солҳои нав табрик мекунам. Бигзори соли нав нашаванда бошад. Ҳамун бародаре ки ёвониро дашномо кида, шӯхиро намебардора, солҳои навш мубораку гуфтание ба ӯ дорем. Ма худ шер шерам, ду лингат дар ҳаво, кӯтанат дар сари керам. Солҳои нав муборак. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарони аҳли ислом, имрӯз як ёвонӣ бирмадааст, кулобиву ғармиро масхара карда истодааст дар байни мардум. Модарша бугӯ. Ӯ ай худо наметарсӣ, магар шумо ҷаннату дӯзах барои шуморо издироса шудааст имрӯз? Меқапу мегӯм. Нахо ай худо натарсӣ, э беимоно. Имрӯз бод мазорро масхара карда истоданд. Ту магар кунтӣ ҳастӣ? Ё ғармиё гойданад? Ман даққунут мегӯм. Пидарас. Бародар ёвонӣ, инҷурӣ кофир нашав. Як имон биёр. Ту магар пидарас мусулмон шав. Шӯхӣ мекунӣ, шӯхии дунёӣ ки шӯхии қиёматӣ накун. Ҳазрати Исоро овардай гӯё ки дар мазор гузаштааст, разбораи ғарбиҳо унҷа дурӯғгӯ гуфтанд, ҳамаи чия тафтиш кардастанд. Рӯд сиётра, саддаи ҳазрати Исо кунатра. Пидарас. Выебу я тебя поймаю, блядь, петух. Сука, тварь. Як гандонаи, ҳамин ёвоние ки ҳамаро издиваса, як гандона дар даҳан як тат бигӯм пидарас. Факюшка, ксиапара. Сигем нахуй. Салом алейкум, бародарои исломӣ, хусусан бародарои Кулоб. ما تمام مردم کلاب و پدر و مادرها خواهرها بخشش میپرسیم که یک خطاگی جانب ما گذشتگی. خداوند تمام بنده هاشو میبخشه. خواهش ما بار دیگه معذرت میپرسیم. خطاگی کردیم. در این دنیا یگان بنده بیگناه بی خطا نیست. در بار دیگه هم شما معذرت. سلام علیکم. گفتنیم که به همت ما یونم نیستم، ای کلوبم نیستم. نیکی امیر از بروتون در کار نیستم، اخورتو وابشی در کار نیست ده همی باین. بیو همین چیز باز شوم شوخی کنین، خشو شوخی کنین. ای اخورت زنی اودم در کوردورو، ای دخته در کوردورو. کورو عیب ایوخی عیب توجیکو ده یا. سلام علیکم برادرای عزیز. بیا همون سالهای 91 پیش رو میاریم و چی گپای چی کارهای در مردم تاجیکستان بود، همه اینها را عفو کردن، همه ما را بخشیدن. در ناحیه یوهانا قریب 3000 مردم کلاب زندگی میکنن. همه یارو برادرای خیلی خطاگی ای طرف ما شدگی گذشتگی ای خیلی ممکن در یه حالتایی بود که ما اندک نسترینیومون نبود یا یکون خیلی آدمی ای بیگناه در دنیا خداوند ای. برای همه ای شما منظرت میپرسیم. خیلی گناه یه بارا را خدا میبخشه. السلام علیکم. میم داملازیا یک نصیحت میکنم برای همو برادرایی که میلچگی میکنن، یا تشخیص یوانی میگیره یا تشخیص کلابی میگیره، ای مالکوفسکی میگیره. و چی در کارای میلچگی هر چی که ما باید دادم ای پشت همین میلچگی ما بود. ای نگم جانم ببرای آخی بعد که نشید نیتان نیتان کرم در کنی هر دوتان. سلام علیک. ما ناحیه میر سعید علی حمدانی کلوب سوراب قدمعلیев یک پر از توی آدم با تمامی تماشابینان اینترنت میرسانم که یوانی که درباره کلوبیا گپ زده با درگاه محبت شوخی بر نمی آید، با یگان کلوبی نقپا بگوید. امی بچه یوانی یک تره برای امی بچه کلوب خونده، نه که شعر نری کلوب هم بسیاره. ما میخویم برای امی بچه یوانی یک تا امی رپید کلوبی جیگر کلوب برای امی بخونیم. بچه یوانی خیلی از شوخی کردی، امی بچه کلوب هم شوخی میکنم برای تو. گوش که مرا برادر ای سخاوت تا 46 هرچی چخته دکوند گل چنبر بد ار خمچه تر کری نرخر خوی مچخر دکوند کلوبیا ساخته بودن از بر خود زاب. اینجوری کافر نشه، یک ایمان بیار، مسلمان شه. شوخی میکنی شوخی دنیایی که شوخی قیامتی نکن. حضرت عیسی را کوارده گویا که در مزار گذشته است، رزبارای غربی های اونجا دروغگو گفتن همه چی تفتیش کرده سر رود سیات را صدقه حضرت عیسی کنه را پیدراست. Выебу я тебя поймаю, блядь, петух. Сука, тварь. Я гандонаи, ами овония ки ҳамара издеваться, я гандона дар даҳан я тад бигум пидарас. Факюшка, ксиапара. Сгем нахуй. Салом алейкум бародарои исломӣ, хусусан бародарои кулоб. мо тамоми мардуми кулоб ва падару модаро, хоҳарҳо бахшиш мепурсем ки як хатогии ҷониби мо гузаштагие. خداوند تمام بنده هاشو میبخشه. خواهش ما یه بار دیگه معذرت میپرسیم. خطابی کردیم. پرگینا کری مورچ ملخ کفتر کرگز دکوند شاخ بد و توت و سفیددار ار دکوند چیل چنار از خوالین چون باغی سنپر دکوند کری سوراب کری بردین کری مخک بادی سرسر دکوند از برادرهای ازبک گرت بخواهی امید کری جلداش کری تاش کری منگبابا در کند گر بخواهی لذت ماشین سواری تا امید کری غذا کری شکر کری کلتایر در کند. ای بچه یاونی عینی داده نازی بسیار میکنی کمتا ایس اوس زده کیف ویران میکنی. Мезанам дар гумбаза чашмот мирғак мерава, хоҳиҳом дар пишти кунат пиштағелак мерава. И шер ай бачаҳои Кӯлобай. Шоир нестам. Ман шоир нестам, вале устоди шерам. Ду лингат ба ҳаво кунат ба керам. Саломат бош, брат, ира ту гӯш ку, фақат и барои тай. Бародарои азиз, ҳаматонро бо солҳои нав табрик мекунам. Бигзори соли нав нашаванда бошад. Ҳамун бародаре ки ёвонира дашномо кида, шӯхиро намебардора, солҳои навш мубораку гуфтание ба ӯ дорем. Ма худ шер шерам, ду лингат дар ҳаво, кӯтанат дар сари керам. Солҳои нав муборак. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарони аҳли ислом, имрӯз як ёвонӣ бирмадааст, кулобиву ғармиро масхара карда истодааст дар байни мардум. Модарша бугом. Ӯ ай худо наметарсӣ, магар шумо ҷаннату дӯзах барои шуморо издивоҷа шудааст имрӯз. Меқапу мегом. Нахо ай худо натарсӣ, э беимоно. Имрӯз бод мазорро масхара карда истоданд. Ту магар кумтӣ ҳастӣ? Ё ғармиё гойданад? Ман даққунут мегом. Пидарас. Бародари базми маҳфилорои худро давом медиҳем. Як кулоби ая ёвонӣ $2000 қарз мегира, айбан як сол мезгара, пули намеёра. Ёвонӣ кофту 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 мера, ай дангара меовша. Мера ки дай дари хонаш мошини маҳшар, меги па пули мир надо, туй пуй дора, чӣ дора? Медуре ки не, зинаш зори битан намоли сифат пӯшидагӣ гирӣ дора. Меги Шокир куҷо да? Э, меги а куҷо не, Шокир дини гур кидем, нобуд шид. О меги ай ман қадар пул қарз дора, чӣ кунем? Гуфтай намедонам, моро ягон чӣ гуфтагӣ нестай. Ҳамун ӯ дунё меоӣ ва пул мулту мегирӣ. Хиту ҷувов. Омада сини зинаш гуфтай кулови мурдай. Давай ягон чӣ кун, рафтум. Ӯ дунё мера пеш кулови. Омада ҷуро яқат дай дири беҳишт. Дута чиштегар. Гуфтай динай кулоям мурда овардан, ҳамуро мумкин ая бор бинем. Ӯ пурсандо гуфтан ай куҷо, ай куҷо, ай куҷо, гуфта ай кулов. Гуфта ай соли 91 ягон кулови беҳишт омадагӣ нест, яқат дай